ассалому алайкум бинандаҳои азиз, ин барномаи иттилоотии ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Ёр Муҳаммад Самадов. дар доираи тадбирҳои ободонӣ, бунёдкорӣ ва амалисозии нақшачӯрабиниҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри Ҳисор як қатори иншооти саноатию, хизматрасонӣ ва тиббию иҷтимоӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ифтитоҳи иншооти мазкур гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии муовини сарвазири мамлакат Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода иштирок намуданд. бояд қайд намуд ки қабул ва мавриди амал қарор гирифтани барномаҳои муҳими соҳавӣ, муқаррар гардидани имтиёзҳои давлатӣ барои пешбурди фаъолияти бахши хусусӣ имконият фароҳам сохт ки соҳибкорони ватанӣ бо истифода аз сабукиҳои пешбинишуда дар амалишавии ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонӣ бо суръати мамлакат саҳми назаррас гузоранд. гузориш аз шаҳри Ҳисор. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни умумимиллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор бо иштироки муовини сарвазири мамлакат Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода ва роҳбарияти шаҳри Ҳисор як қатор иншооти таъиноташон гуногун ба истифода дода шуд. нахост дар ҷамоати деҳоти Сомон ду майдончаи варзишӣ, як пули мошингузар мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки ду ҷамоатро бо ҳам пайванд мекунад. мо хурсанд он ҳастем ки соҳибкори деҳаи мо Холу Фираҷ ба ҷавонон ба наврасон чунин варзишгоҳро ба истифода дод ки дар ин варзишгоҳ онҳо ба машқи футбол шомил карда шудаанд. дар расми ифтитоҳ таъкид гардид ки пули мазкур 10 километр роҳро ба маркази шаҳр кӯтоҳ мекунад. ҳамзамон дар деҳаи Дучанора маркази савдои Бобоҷон мавриди истифода қарор дода шуд ки дар он дорухона, ҳуҷраи физиотерапия, коргоҳи дузандагӣ ва гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардидааст. ҳамзамон дар ин рӯз масъулин аз захираи маҳсулоти хӯроквории сокинони ҷамоати мазкур аз наздик шинос шуда ин иқдоми ӯро барои бемушкилот сипарӣ намудани давраи сармо муҳим баҳо доданд. тибқи иттилои масъулин дар ҷамоати мазкур ҷиҳати истиқбол аз ҷашнҳои дар пеш истода зиёда аз 100 иншоот ба қайд гирифта шуда буд ки айни замон 50 тои он мавриди истифода қарор дода шуд. 20 иншооти дигар дар ҳудуди ҷамоат ба истифода дода хоҳад шуд. боқимондаи иншоотҳо то соли 2021 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. дар идомаи сафари кори муовини сарвазир дар ҷамоати деҳоти Шарора корхонаи паррандапарварӣ мурғи Шарораро ба истифода дод ки дар он 15 000 парранда ба нигоҳубин фаро гирифта шудааст. дастгоҳу таҷҳизоти корхона мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ буда дар он сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. ҷиҳати расидан ба як аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноати кунонии босуръати кишвар дар ҷамоати деҳоти Мирзоризо корхонаи саноатии Чилтан ки ба истеҳсоли сангҳои ороишӣ машғул аст ба истифода дода шуд. бояд ёдовар шуд ки корхона аз рӯи мавқеи ҷойгиршавӣ мувофиқ буда дар назди он кони сангҳои ба кӯркар нигаронидашуда мавҷуд аст. қаблтар бо пайдо гардидани эҳтиёҷот аҳолии шаҳр ва атроф чунин маҳсулотро аз дигар шаҳру навоҳӣ дастрас мекарданд ки ҳам ба сарфи бештари вақт ва харҷи ҳангофт оварда мерасонд. акнун ин мушкилот бо бунёди корхонаи саноатии Чилтан бартараф гардид. ҳам вақт сарфа мегардад ва ҳам нарх барои сокинон дастрас аст. тибқи иттилои масъулин айни замон дар корхона 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин гардида дар оянда масъулин тасмим доранд ба рушди дигар иншоот дар дохил шумораи коргаронро зиёд намоянд. бояд қайд кард ки корхонаи мазкур дар назди кони Чилдиёр қарор дошта он ба коркарди санги хӯро машғул мебошад. санге ки истеҳсол карда мешавад зиёда аз 1 миллион куб дар назар дошта шуда ва аз он зиёда аз 11 намуди маҳсулот истеҳсол карда мешавад. ҳамзамон гурӯҳи корӣ дар шаҳри Ҳисор якчанд синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимиро ба истифода доданд. синфхонаҳои мазкур дорои тамоми шароити муосир буда дар он мизу курсӣ ва дигар таҷҳизоти хониш муҳайё гардонида шудааст. бо сабаби норасоии синфхонаҳо қаблан ҳам омӯзгорон ва ҳам хонандагон танқисӣ мекашиданд. ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Навобод аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ корхонаи паррандапарварии ҷамъияти сомии пӯшидаи ҳисори ҳасиб мавриди амал қарор дорад ки дар он асосан гӯшти парҳезӣ истеҳсол карда мешавад. ин корхона имкон дорад то зиёда аз 200 000 сар мурғро парвариш ва бо бозори истеъмолӣ барорад. барои фаъолият дар ин корхона мутахассисон ҷалб гардида он дар асоси таҷрибаи пешқадам фаъолият менамояд. меҳмонон дар ин ҷо корхонаи забҳи паррандаро ба истифода доданд. дар ин коргоҳ таҷҳизоти муосир васлу насб карда шудааст. фаъолияти чунин корхонаҳо боис мегардад ки истеҳсоли гӯшти парранда дар дохили мамлакат зиёд гардида воридоти он ки аксаран аз хориҷ бо сифати паст ворид мешавад коҳиш ёбад. илова ба ин иқтидори истеҳсолии мамлакат афзуда буҷет ҳам ғанӣ мегардад.
امروز در دهه حیاتی نوی جماعت دهاتی لاهور ناحیه رودکی انشاءات معیشی و خدمترسانی به استفاده داده شد که چند نفر ساکنان محلی با جای کاری دائمی تامین گردیدند. بنیاد به استفاده دادن انشاءات خدمترسانی از یک طرف به زیبا گردیدن سیمای شهرک و محله ها مساعدت نماید، از جانب دیگر در تامین جایهای نوی کاری به اهالی باعث می‌گردد. گزارش همکاران ما در این خصوص. ҳавасмандӣ ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон боис гардидааст ки соҳибкорони деҳаи ҳаёти нави ҷамоати деҳоти лоҳури ноҳияи рӯдакӣ имрӯз дар баробари соҳибкорони дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ободии деҳаи худ саҳми арзанда гузоранд. қобили қайд аст ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ соҳибкорони маҳаллӣ ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ иқдомҳои созандаро амалӣ менамоянд. иншооте ки имрӯз аз тарафи соҳибкорон ба истифода дода шуд, 13 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. иншооти мазкур аз мағозаи хӯрокворӣ, сехи дӯзандагӣ, дорухона, сартарошхона иборат буда, бо тарҳ ва услуби замонавӣ сохта шудааст. мағозаи хӯрокворӣ аз ду ошона иборат буда, дар масоҳати умумӣ 40 метри мураббаъ сохта шудааст. дар ошонаи якум фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ ва дар ошонаи дуюм бошад сехи дӯзандагӣ барои 5 нафар занону духтарони хонашин пешбинӣ гардидааст. ҳамзамон дар деҳаи ҳаёти нав аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ як маркази хизматрасонӣ иборат аз сартарошхона, дорухона ва мағозаи хӯрокворӣ сохта шуд ки 7 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. дар ҷамоати деҳоти лоҳур мувофиқи нақшаи кори ҷамоат 27 иншооти ҷашнӣ ба муносибати 30 солаи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст ва то имрӯз аллакай 15 адад иншоотҳои ҷашнӣ ба истифода дода шуд. аз он ҷумла имрӯз дар ҳудуди дар ҷамоати деҳоти лоҳур дар деҳаи ҳаёти нав аз тарафи соҳибкор шоиф сайфиддин сохтмони мағозаи молҳои ниёзи мардум ва аз тарафи соҳибкор сохтмони сартарошхона, дорухона ва мағоза сохта ба истифода дода шуд ки дар имрӯз аллакай ба ҳисоби миёна 13 нафар сокинони ҳамаи ҳудуди деҳот аллакай ба ҷои кори доимӣ таъмин карда мешаванд. ҳамчунин аз тарафи сокинони маҳаллӣ дар ҳудуди деҳаи як кӯпрук бо дарозии 8 метр ва паҳноии 4 метр бо маблағи умумӣ зиёда аз 27 000 сомонӣ сохта шуд ки мушкилоти чандсолаи сокинони маҳалла осон гардид. дар ҷамоати деҳоти лоҳури ноҳияи рӯдакӣ бахшида ба ҷашни бузурги умумимиллӣ сисолагии истиқлоли давлатӣ 26 иншоот ба қайд гирифта шудааст ва то имрӯз 15 тои он ба истифода дода шуд. нуралии сафомиддин, озари фатҳулло, ахбор. идомаи барномаи ахбор. дар шаҳру ноҳияи вилояти хатлон ба маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон омодагии ҷиддӣ мегиранд. дар ноҳияи данғара шиору навиштаҷоти таҷассумкунандаи рӯзи интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон насб карда шуда омодагиҳо идома дорад. гузориши хабарнигорони мо. дар ноҳияи данғара бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор гардидани маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои назаррас андешида шуда ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ дар дораи талаботи қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ташкил карда шудааст. баъди ба тасвиб расидани қарори комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъсиси ҳавзаҳои интихоботӣ дар ноҳияи данғара ҳавзаи интихоботӣ данғара 54 таъсис ва бо қарори комиссияи ҳавзави интихоботии мазкур дар ноҳия 59 участкаҳои интихоботӣ ташкил шудааст. мувофиқи маълумоти оморӣ аз 161 000 нафар аҳолии ноҳия шумораи интихобкунандагон 92020 нафарро ташкил медиҳанд. аз ин 167 нафараш бори аввал дар интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон иштирок мекунанд. дар участкаи интихоботи рақами 1484 нафар интихобкунандагон ба қайд гирифта шуданд ки 720 нафари онҳоро занон ташкил медиҳад. дар участкаи интихоботӣ мо бори аввал шахсоне ки бори аввал овоз медиҳанд ба шумораи 21 нафар, беморон 6 нафар ва муҳоҷирони меҳнатӣ 25 нафарро ташкил медиҳанд. дар участкаи интихоботӣ мо ҳам барои интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон участка аллакай ки пурра омода мебошад. бо мақсади пурра фаро гирифтани интихобкунандагон ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар ноҳияи данғара тамоми имконот муҳайё гардида дар баробари таъсиси ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ ҳамзамон барои нафарони имконияташон маҳдуд ки 54 нафар ва беморон 670 нафарро ташкил медиҳанд қуттии сайёр таъсис дода шуда имконоти мусоиди иштирок дар интихобот фароҳам оварда шудааст. аъзои ҳавзаи интихоботии данғара 54 ва участкаҳои интихоботӣ оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон корро дар сатҳи баланд ба роҳ монда барои муҳайё сохтани имконоти созгор ба интихобкунандагон имрӯзҳо ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд.
ҳамзамон аз комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон маводи интихоботӣ дастрас гардида утоқҳои корӣ бо дастгоҳу таҷҳизотҳои зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар ҳар як участкаи интихоботӣ хонаи модару кӯдак ва нуқтаи тиббӣ таъсис дода шудааст. ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкилӣ шаффоф ва дар фазои озод бо риояи қонунҳои амалкунанда гузарондани интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои мушоҳидони дохиливу байналмилалӣ низ шароит муҳайё мебошад. барои огоҳ намудани сокинон аз ин маъракаи муҳим дар марказ ва шаҳраку деҳоти ноҳия шиору овизаҳои тараннумгари интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, муҳим будани иштироки ҳар як интихобкунанда ва дигар масъалаҳои ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ рабт дошта овезон карда шудааст. Салоиддин Неъматов, Завқибек Файзуллоев барои барномаи иттилооти ахбор аз ноҳияи Данғара. дар шаҳру деҳоти Конибодом низ участкаҳои интихоботӣ мутобиқи талаботи қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон омода карда шудааст. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ аз шаҳри Конибодом. аҳли ҷомеаи шаҳри Конибодом ва деҳотиён ба маъракаи муҳими ҷамъиятию сиёсии кишвар интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон мавқеи фаъол доранд ва бо дарки баланди шаҳрвандию масъулиятшиносӣ ба ин рӯйдоди муҳими ҷомеаи кишвар омодагӣ мегиранд. дар майдону хиёбонҳои марказӣ, кӯчаю маҳалла, маконҳои серодами шаҳри Конибодом ва деҳотиён плакатҳои инъикоскунандаи баргузорӣ ва даъваткунанда ба интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар биною иншооти марказу муассисаҳои кори хизматрасонӣ, истгоҳҳо, нақлиёти ҷамъиятӣ, корхонаю муассисаҳо ва ғайра ва рақамҳои таблиғотӣ иштирок дар интихобот ҳамагонро аз ин рӯйдоди муҳими сиёсии кишвар огоҳ менамояд. дар шаҳри Конибодом гурӯҳҳои таблиғотӣ фаъолият мебаранд ва бо саҳму иштироки ҷавонону волонтерон ва сокинон интихобкунандагон оид ба интихоботи президенти ҷумҳурӣ маводи чопию ва рақамҳои таблиғотӣ паҳн менамоянд. ба мо ҳамагон маълум аст ки 11 октябр интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон шуда мегузарад. бояд ҳар як шаҳрванд аз ҳуқуқи худ истифода бурда дар интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон фаъолона иштирок карда мавқеи худро муайян кунад. ҳамагон дарк намуданд ки дар интихоботи президенти ҷумҳурӣ мавқеи баланди шаҳрвандӣ бояд нишон диҳанд. бо масъулиятшиносӣ дар ҷараёни тайёрӣ ва баргузории интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон фаъолона иштирок ва мавқеи худро нисбат ба номзадҳо ба мансаби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муайян намоянд. ман ҳамчун шаҳрванди шаҳри Конибодом дар ҳамин маъракаи сиёсӣ фаъолона бо аҳли оиламон иштирок мекунем, чунки ин интихоботи дар пешсода тақдири миллати тоҷикро ҳал мекунад ва мо бояд фаъолона иштирок карда номзади арзандаи худро интихоб кунем. ҳар як овозе ки шаҳрвандон медиҳанд ин овоз ҳалкунанда аст барои ояндаи Тоҷикистон. рушди ояндаи Тоҷикистон аҳамияти хеле ҷиддӣ дорад. бо қарори комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди шаҳру деҳоти Конибодом, комиссияи ҳавзавии Конибодом рақами 28 оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъсис ёфта 57 участкаҳои интихоботӣ бо мақсади фароҳам сохтани шароити ҳарчи бештари муносиб барои интихобкунандагон ташкил карда шудаанд ва фаъолият мебаранд. дар ҳамаи участкаҳои интихоботӣ ки дар онҳо мардум барои додани раъи худ иштирок менамоянд, комиссияи интихоботӣ фаъолияти худро ба роҳ монданд ва дар онҳо тамоми шароитҳо барои шинос шудани мардум худи интихобкунандагон бо номзадҳо, барномаҳои пеш аз интихоботи онҳо шароит муҳайё гардидааст ва ҳар як шаҳрванд барои муайян кардани раъи худ метавонад бо тамоми рафти шароити интихобот бо ошногӣ пайдо кунад ва дар рӯзи интихобот барои муайян кардани раъи худ маълумотро гирад. ҳавзаи интихоботии Конибодом рақами 28 ва участкаҳои интихоботӣ дар шаҳру деҳоти Конибодом тибқи нақшаи тақвимӣ фаъолият мебаранд барои номзадҳо ба мансаби президентии шахсонӣ бовариноки онҳо ва интихобкунандагон шароитҳо муҳайё гардиданд. комиссияи участкавии интихоботии рақами 1 оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияти худро дар асоси дастурамали комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамчунин дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ вобаста ба интихобот ба роҳ монда ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор намудани ин маъракаи муҳими сиёсӣ омодагии ҳамаҷониба гирифтааст. тибқи рӯйхати пешакии мавҷуда дар шаҳру деҳоти Конибодом 135150 нафар ҳуқуқи иштирок дар интихоботро доранд ва ҳамагон дарку эҳсос намуданд ки иштироки ҳар як интихобкунанда дар ин маъракаи муҳими сиёсии кишвар қарзу мавқеи фаъоли шаҳрвандист. Равзали Раҳмон, Дилшод Юсуфӣ, шаҳри Конибодом, ахбор.
дар ноҳияи рашт омодагӣ ба интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи баланд идома дорад. Дар участкаҳои интихоботӣ маводи зарурӣ таъмин буда рӯйхати интихобкунандагон тартиб дода шудааст. гузориши ҳамкорони мо. комиссияи ҳавзавии интихоботии рашт рақами 9 дар бинои коқи фарҳанги шаҳраки ғарб ҷойгир буда бо мақсади пурра фарогирифтани интихобкунандагон дар интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар 65 участкаи интихоботӣ дар ҳудуди ноҳия буда тамоми шароит ва имкониятҳо муҳайё мебошад. бо қарори комиссияи ҳавзаи интихоботии рашт рақами 9 дар ҳудуди ҳавза 65 участкаи интихоботӣ ташкил ва ҳайати комиссияи участкаи интихоботӣ муайян карда шуданд. ҳамаи участкаҳои интихоботӣ бо маводҳои зарурӣ таъмин карда шуданд. рӯйхати интихобкунандагон дар участкаҳои интихоботӣ омода ва шумораи интихобкунандагон 64685 нафарро ташкил медиҳанд. аз рӯи маълумоти оморӣ аз шумораи умумии интихобкунандагони ноҳияи рашт 952 нафар бори аввал дар интихобот иштирок мекунанд. дар ноҳия шумораи маъюбон 3136 нафарро ташкил намуда барои ширкати фаъолонаи онҳо дар интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон қуттиҳои сайёр ташкил карда шудааст. дар участкаи интихоботии рақами 1 шаҳраки ғарб корҳои тарғиботӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст то интихобкунандагон дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ фаъолона иштирок намоянд. корҳои ташкилӣ пурра ба анҷом ёфта мақсад дорем ки ин маъракаи муҳими сиёсиро дар сатҳи баланд гузаронем. участкаи интихоботии рақами 9 дар толори маҷмӯаи донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар ноҳияи рашт ҷойгир буда шумораи асосии интихобкунандагонро устодону донишҷӯёни ин макони илму маърифат ташкил медиҳад. дар участкаи интихоботии рақами 3 1465 нафар овоздиҳанда ба қайд гирифта шудааст ки аз онҳо 8 нафарашон маъюбон 45 нафарашон аввалин бор ки ба синни 18 расиданд ба аввалин бор оғоз медиҳанд. омодагӣ ба интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пурра омода карда шудааст. ҳамин тариқ дар ҳамаи участкаҳои интихоботии ҳудуди ноҳияи рашт аз ҳисоби комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон маводи зарурӣ пурра дастрас гардида аъзоёни комиссияи ҳавзавӣ корҳои ташвиқоту тарғиботиро ҷонок намуда истоданд то интихобкунандагон дар интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон фаъолона ширкат намоянд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилии сиёсӣ баргузор кардани маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри бохтар ҳамаи участкаҳои интихоботӣ омода карда шуда аллакай рӯйхати овоздиҳандагон тартиб дода шудааст. гузориши хабарнигорони мо аз шаҳри бохтар. صبح امروز کمیسیای حوزه انتخاباتی بختر 44 در شهر بختر چاره‌بینی ترغیباتی پیش از انتخاباتی را تحت عنوان آواز تو حل کننده است برگزار نمودند. طور ذکر گردید در اکسیه انتخاباتی اعضایان کمیسیای حوزه انتخاباتی بختر 44 و والنتیران از حساب دانشجویان دانشگاه دولتی بختر به نام ناصر خسرو شرکت ورزیده با شعار و نوشتجات آگاه کننده روز برگزاری انتخابات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان شرکت در این چاره‌بینی مهم سیاسی قرض شهروندی هر ساکن است. انتخابات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برای ما افتخار است و با این مانند شعارها از این صحنه مهم سیاسی ترغیب و تشویق می‌کردند. مقصد اساسی گذراندن عکس امروزه تحت عنوان آواز حل کننده است در دایره طلبات‌های ماده 3 قانون کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان درباره انتخابات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان یک از پرینسیپ‌های انتخابات از آن عبارت باشد که ما در محل هر یک انتخاب کننده حدود شهر حدود حوزه انتخاباتی را از روز برگزاری انتخابات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که 11 اکتبر سال جاری شد بعد آگاه سازیم. از این سبب از حساب 150 نفر دانشجویان و جوانان شهر والنتیرها را ما درست تیار نموده برای آگاه نمودن شهروندان حدود حوزه انتخاباتی امروز با تقسیم نمودن بوکلت‌های انتخاباتی آگاه کنی براشورها قریب 5000 بوکلت‌ها 2700 دانه براشورهای کلان حجم که از طرف کمیسیای مرکزی انتخاباتی و رایپرسی جمهوری تامین کرده شده با تمام کوچه‌ها بازارها در قدرها
шаҳрвандонро оиди баргузории интихоботи дар пеш истода огоҳ намудем. мо аз ҷумла иштирокчиёни аксияи интихоботӣ дар ду бозори калонтарини шаҳри Бухтар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фаровон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Ҳоҷи Шариф, боғи фарҳангу фароғатии шаҳри Бухтар, саҳни майдони парчами давлатӣ, майдони 70-солагии Водии Вахш, донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Носири Хусрав ва бевосита манзилҳои истиқоматии сокинон ворид шуда, бо шиору навиштаҷоти огоҳкунандаи маъракаи муҳими сиёсӣ ифтихормандии хешро баҳри ояндаи дурахшони сарзамин собит сохтанд. Комиссияи участкаи интихоботии рақами 5 бояд ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми корҳои марбут ба самти омодагӣ ташкилӣ ва дар сатҳи баланди сиёсӣ ташкил намудани интихоботро анҷом дода истодааст. Комиссияи участкаи интихоботӣ ба мақсади ҳарчи бештар ошно намудани участкаи интихоботии сокиноне ки ба участкаи интихоботӣ вобаста карда шуданд корҳои огоҳонӣ ва корҳои таблиғотӣ бурда истодаанд. интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон интихоби ояндаи Тоҷикистони азизи мо мебошад. мақсади ин аксияҳо шинос намудани он пеш аз ҳама шиносоии ҷавонон дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ аст ва ин имконият медиҳанд ки ҷавонони соҳиб истиқлоли кишварамон ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ омода бошанд ва дарк кунанд ки интихоботи президент ин яке аз маъракаҳои муҳими сиёсӣ аст ки ояндаи пешрафти давлату миллатамонро ифода мекунад. аксияи интихоботии овози ту ҳалкунанда аст ва шиёру навиштаҷоти ватанпарварона аз ҷониби иштирокчиёни аксия воқеан ба манфиати кор арзёбӣ мешавад. тибқи қонунҳои амалкунанда ҳар як шаҳрванд бояд худаш овоз диҳад ва дар рушди минбаъдаи ватани маҳбуб ҳиссаи арзанда гузорад. комиссияи ҳавзаи интихоботии Бухтар 44 дар ҳудуди вилояти Хатлон аллакай ҳамаҷониба ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ омода гардида ҳама участкаҳои интихоботиро ба талаботи гузаронидани интихоботи дар пеши сода омода карданд. дар ҳама участкаҳои интихоботии шаҳри Бухтар кабинаҳои овоздиҳӣ бо матоъҳои сурхи ҷилодор ва намунаи аз ҳунарҳои гулдузӣ оро дода шуданд. ҳуҷраи модару кӯдак, гӯшаи тиббӣ, қуттиҳои овоздиҳӣ, роҳрав барои маъюбон, маводи антисептикӣ дар даромадгоҳи ҳар як участкаи интихоботӣ ва ҳароратсанҷ барои муайян кардани дараҷаи солимии шаҳрвандон фароҳам аст. абдурозиқи азиз, Зубайдуллои Қодир, шаҳри Бухтар. ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. барои дар сатҳи баланд баргузор намудани маъракаи ба рӯи хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон масъулони соҳа тадбирҳои заруриро андешида корҳои омодагиро анҷом медиҳанд. аз рафти тадбирҳои омодагӣ ба ин маъракаи муҳим дар вилояти Хатлон ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо мақсади дар сатҳи баланд ташкил намудан ва гузаронидани ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 то 15 октябри соли ҷорӣ баргузор мегардад, масъулини соҳа дар шаҳру навоҳии вилояти Хатлон чораҳои мушаххас андешида охирин корҳои омодагиву фаҳмонидадиҳиро анҷом медиҳанд. якчанд корҳо ба марҳила ба анҷом расид ки ин ҳам бошад рақамгузории кӯчаҳо ва ба қайдгирии биноҳои истиқоматӣ ва ғайриистиқоматӣ ки ба пуррагӣ ва инчунин аҳолии ҷорӣ ба пуррагӣ ба қайд гирифта шуд ва корҳо то имрӯз ба анҷом расидаанд. вобаста ба пешрафти илму техника ин навбат дар барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил ҷамъоварии маълумот тавассути усулҳои пешрафта бо технологияҳои навин сурат мегирад. бо се усул барӯйхатгирии аҳолӣ гузаронида мешавад. ин ҳам бошад усули якум ба тарзи варақаҳои барӯйхатгирии аҳолиро пур кардан тариқи интернет ва усули дуюм ин ба тариқи планшет, усули сеюм ин чун усули анъанавӣ пур кардани пурсишномаҳои варақаҳои барӯйхатгирии аҳолӣ дар сатҳи вилоят гузаронида мешавад. ва мо дар вилоят зиёда аз 10 000 нафар кормандони муваққатан ба кор ҷалб карда мешавад ки дар муҳлати муайяншуда бояд корҳо дар сатҳи баланд ба инҷом расанд. طبق اطلاع مسئولین سرایوسط آمار اگنتی آمار نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان تا امروز در شهر و ناحیه‌ها با نفران مسئول معرکه بر روی خودگیری اهالی و فاند منزل توسط برگزاری سمینار و مشورت‌های آموزشی کارهای فهمانیدهی گذرانیده شده. تمام لوازمات مربوط به این چاره‌بینی مهم دولتی دسترس کرده شده است. در ناحیه کوشانیان از جانب مسئولین برابر دسترس نمودن لوازمات فهمانیدهی و ترغیباتی، برجامه و حجت‌های بر روی خودگیری
ҳамчунин дар шӯъбаҳои барӯйхатгирӣ, қитъаҳои дастурдиҳӣ ва қитъаҳои баҳисобгирӣ баҳри саривақт ва дар сатҳи баланди ташкилӣ анҷом додани барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил тадбирҳои лозима андешида шудааст. дар ноҳияи кушониён 20 шӯъбаи барӯйхатгирӣ ташкил карда шудааст ва 140 қитъаи дастурдиҳӣ ва 655 қитъаҳои баҳисобгирӣ ноҳияи кушониён тақсим шудааст. имрӯзҳо тамоми кормандони бахши барӯйхатгирии аҳолии ноҳия ва раёсати умури ноҳияи кушониён баҳри дар амал татбиқ намудани ин нақшаи корӣ шахсони мутасадди техникаи муосири компютери шиносу кор карда метавонистагӣ аз ҳисоби кормандони соҳаи маориф, тандурустӣ, инчунин аз ҳисоби ташкилоту муассисаҳои корхонае ки дар ҳудуди ноҳияи кушониён фаъолият мекунанд, шахсони муваққатие ки барои барӯйхатгирии аҳолӣ ҷалб карда мешаванд омода кардем. дар тоҷикистон ҳар 10 сола як маротиба барӯйхатгирии аҳолӣ гузаронида мешавад. новобаста аз вазъи сиёсиву иқтисодӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ солҳои 2000 ва 2010 барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил гузаронида шудааст. таварали соҳибназар, Парвизи Сафар аз вилояти Хатлон барои барномаи ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. бароятон истироҳати бо фароғат таманно дорем. саломат бошед.